дар ниҳояти кор ҳамон тавре мо шумо мебинем бозӣ мазкур бозиsoви мусовӣ 2-2 хотима меёбад. ҳамаи голҳо дар қисми дуюм бозӣ зада шуданд. бори дигар метавонед бубинед ки ибтидо чидуна шерзод эсанов тавонист бо паси ҳамдастааш беҳрӯзбек аскаров ба задани гол муваффақ шавад ва баъд аз ин боз албатта фурсатҳо барои дастаи ӯзбекистон буд. аз ҷумла як дафъа 1-1 баромадан бо дарвозабон Адиб Зароӣ ва ин ҳамон ҳолате аст ки болотар ишора кардам. Адиб Зароӣ онро бартараф кард. сипас боз фурсатҳои дигар барои шогирдони Равшан Ҳайдаров буд ва онҳо тавонистанд дар идомаи рақобати мазкур бори дуюм ҳам ба дарвозаи ҳариф гол зананд. сипас мо голҳои ҷавобиро дидем бо иштироки гулбозони дастаи Эрон ки Муҳаммад Амин Ҳазбавӣ дар дақиқаи 87 аз пеналти ва дар дақиқаи 90 бошад Амир Иброҳимзода тавонист голи муҳимеро ба ҳадаф расонад. ба ин тартиб рақобати имрӯза бо ҳисоби 2-2 ҷамъбаст мешавад. ин аз ҷумлаи зеботарин голҳое аст ки дар мусобиқаи мазкур ба назарам акнун сабт шуд. ем хато нахоҳад буд ва муаллифи он Шаҳриёр Ҷабборов кард. голи дуюми футболбозони дастаи ӯзбекистонро ба ҳадаф расонд. лаҳзае ки гол аз пеналти зада шуд. барои мо шумо такроран нишон медиҳанд ва баъдан ҳатман голе ки ҳисобро баробар кард бо талоши Амир Иброҳимзода. хуб бинандагони гиромӣ, дар ҳамин лаҳзаҳо фурсати ҷӯшта барои пахши мустақими мо ҳам хотима меёбад. дар назди микрофон шораи Парвизи Маҳмадавӣ ва ҷамъи ҳамкоронам ки барои таҳияи ин гузориши мустақим аз гардишгоҳи марказии ҷумҳуриявии кишвар талош варзидам. изҳори сипос мекунам. умедвор бошам ки тӯли рӯзҳои баъдиам гузоришҳои моро пайгирӣ мекунед. то дидорҳои дигар сеҳатманду муваффақ бошед. хайр.